дар фасли тирамоҳ ва аввалҳои фасли зимистон бо сабаби риоя накардани тарзи дурусти либоспӯшӣ баъзе нафарон гирифтори бемориҳои роҳҳои нафас мешаванд. Дар баробари ин ҳаст маризиҳое ки ба пӯсти инсон вобастагӣ доштанд дар ҳамин фасли сол хуруҷ карда дар мавриди саривақтӣ ба табибон муроҷиат накардан табобаташ метавонад аз моҳҳо ба солҳо табдил ёфта шахси беморро ҳам ҷисману ҳам рӯҳан азият диҳад. Барои табобати бемориҳои пӯст дар вилояти Суғд маркази клиникавии дерматовенерологӣ фаъолият дорад ки ҳамарӯза барои қабул ва табобати 2000 намуди бемориҳои пӯст 4 шуъба ва 75 кати бистарикунонӣ фаъолият дорад. Маркази дерматовенерологии вилояти Суғд ба тамоми аҳолии вилоят оиди бемориҳои пӯст ва бемориҳои бо алоқаи ҷинсӣ интиқолёбанда хизмати тиббӣ, муоина, ташхис, табобат ва пешгирии онҳоро мегузаронад. Ба ғайр аз ин тамоми духтурои мо ба 18 шаҳру ноҳияи вилоят ҳамчун нозир вобаста карда шуда ҳастанд. ҳар сол 2 маротиба рафта ба тамоми шаҳру ноҳияҳо оиди навовариҳои соҳаи бемориҳои пӯст, оиди ташхис, табобат, корҳои дастурдиҳӣ, маслиҳатчигӣ ва табобати беморонро мегузаронанд. Маркази мо аз 4 шуъба ва 75 кати беморӣ иборат аст. дар шуъбаи табобати калонсолон 45 кати бистарикунонӣ дар 20 ҳуҷраи табобати ҷой дода шудааст ва гирифторони бемориҳои гуногуни пӯст аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят муроҷиат карда табобат мегиранд. дар фасли тирамоҳ пас аз ҳавои гарм хуруҷи бемориҳои хуруҷноки пӯст бештар псориаз, экзема, дерматитҳои тамосӣ, дерматитҳои аллергикӣ авҷи калон доранд. барои онҳо мо табобатҳои физиотерапевтӣ мефармоем ва албатта тарзи нигоҳубини пӯст барои пешгирии авҷи бемориҳо тавсия дода мешавад. дар фасли тирамоҳ дар мавсиме ки шолӣ медараванд, гандум медараванд, пахтачинӣ сар мешавад, корҳои саҳроӣ сар мешавад, бемориҳои дерматитҳои тамосӣ ва аллергикӣ хеле зиёд дида мешавад. ба гуфти табиб ба пӯсти инсон на танҳо сабабҳои зикршуда зарар мерасонад, ҳатто истифодаи ҷуробҳо ва либосҳои синтетикӣ метавонад зарар расонида бошад, зеро ин намуди либосҳо ҳаворо намегузаронад ва пӯсти инсон дар натиҷаи арақкунӣ гирифтори бемориҳои гуногун мешавад ки табобаташ вақти зиёдро талаб мекунад. ин матоъҳо ба дорандаҳои касалиҳои пӯст баръакс зарари бисёр оварда расонданаш мумкин. барои ҳамин мо ба касалҳо истифодаи матоъҳои пахтагин ва ҷойробаҳои пахтагин тавсия дода мешавад. ба ғайр аз ин ба беморон оиди риоя кардани парҳезӣ, истеъмоли хӯрокаҳои табиатан безарар, кадоме ки худо мо кишт мекунем, парвариш мекунем ва онро ҷамъ мекунем, тавсия дода мешаванд. дар баробари шуъбаи калонсолон барои кӯдакону наврасон низ шуъбаи алоҳида бо 25 кати бистарикунонӣ дар 11 ҳуҷраи табобатӣ ҷой дода шудааст ва барои беморони наврас дар шуъба 3 нафар табибон фаъолият доранд. дар ҳамин мавсим бисёр бемориҳое ки дар пӯст вомехӯранд, ин бемориҳое ки бо дигар мо мегӯем ё ки аллергия, ки ҳозир айни замон бисёр ҳамин мавсим ки вобастагиш ҳаст. барои ин аз модарон ва падарон хоҳиш мекунем ки хӯрокҳои боднок камтар истифода баранд, барои он ки хеле бемориҳои аллергикии пӯст бисёр дида мешавад. инчунин бо хоҳиш карда мешавад ки дар вақти пайдо шудани баъзе бемориҳои вируси грипп, зуком ҳар хел доруҳо ба кӯдакон дода нашавад, зеро ки аз маводи доруворӣ хеле бисёр ҳам бемориҳои аллергикии пӯст дида шуда истода аст. мутаассифона имрӯзҳо баъзе аз падару модарон барои фарзандони худ нончаҳои хушк ба истилоҳ кириешки ва картошка бирён харидорӣ мекунанд ки ин яке аз сабабҳои хуруҷи бемориҳои пӯст ва роҳҳои нафас дар кӯдакону наврасон мебошад. сартабиби маркази клиникавии дерматовенерологии вилоят қайд намуд ки рӯзҳои наздик бо маблағгузории мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои табобати саривақтии муроҷиаткунандагон ба маркази мазкур намудҳои гуногуни таҷҳизотҳои тибби муосир ворид карда мешавад. ҳамчунин бо маблағгузории мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар 2 марҳила дар ҳаҷми 550 000 сомонӣ тамоми беморхона бо системаи ягонаи гармидиҳӣ таъмин гардид. ба ғайр аз ин солҳои охир дар маркази мо таҷҳизотҳои нав ба монанди дастгоҳи табобати алом, дастгоҳи табобати лазерӣ,
дастгоҳи иммуноферментӣ барои ташхиси бемориҳои сироятии пӯст ва сироятии ҷинсӣ харидорӣ карда шуда фаъолият бурда истода. Мо бо маркази бемории пӯсти шаҳри Душанбе ва марказҳои ҷумҳуриявӣ ва маркази касалии пӯсти шаҳри Непал оиди ташхис ва табобати бемориҳои пӯст ҳарҳафтина тибби фосилавӣ мегузаронад. Тақрибан дар 6 моҳи охири мо зиёда аз 30 нафар бемориҳои нодир, бемориҳои дертабобатшавандаро ҳамроҳ ташхис гузаронда табобати онҳоро ба роҳ мондем. илова гардид ки мутахассисони беморхонаи мазкур ҳамчунин дар якҷоягӣ бо табибони табобати бемориҳои пӯст дар шаҳру ноҳияҳо кӯмаки тиббӣ мерасонанд. Барои ташхисгузории саривақтӣ дар беморхона озмоишгоҳи клиникавӣ ва серзерологӣ фаъолият дорад ва мутахассисонаш барои ба пуррагӣ омӯхтани корҳои лабораторӣ курсҳои махсуси такмили ихтисосро гузаштанд. Дар маркази мо шӯъбаи тиббии машварати ҷавонон амал мекунад ки ҳамаи беморони муҳоҷирони меҳнатӣ ва он шахсоне ки мо осебпазир мегӯем ба онҳо муроҷиат намуда ба онҳо дар масъалаи муоина ташхис ройгон гузаронда мешавад. барои гирифтор нашудан ба бемориҳои гуногун ҳар нафар бояд пеш аз ҳама қоидаҳои санитариро риоя намуда кӯшиш кунад ки дар мавриди аломати ин ё он бемориро дар худ ҳис кардан саривақтӣ ба табибон муроҷиат кунад. Набояд фаромӯш кард ки худ табобаткунӣ ин имкони гирифторшавӣ ба дигар намуди бемориҳо мебошад. Қудратулло Раҳматуллоев, Рустам Нигматов, Ахбор.